Бинандагони гиромӣ, ин барномаи иттилоотии «Ахбор» аст, ки мустақиман аз Телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум, ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. Дар деҳоти Анзоби ноҳияи Айнӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти вилояти Суғд, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мардуми шукргузору ваҳдатсарои ноҳия истиқбол гирифтанд. Нахуст дар деҳаи Анзоби ноҳияи Айнӣ бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мактаб-интернати наву замонавӣ, ки дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 бо фароҳам овардани тамоми шароити зарурии таълиму тарбия, хобгоҳ ва дигар иморатҳои ёрирасон бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ аз тарбиятгирандагони ин муассисаи таълимӣ даъват ба амал оварданд, ки дар замони пешрафти куллӣ дар ҷаҳон, аз ҷумла рушди бесобиқаи илму техника, пайваста пайи омӯзиш бошанд ва дар оянда ҳамчун кадрҳои баландихтисос дар ободию тараққиёти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзандаи худро гузоранд. Ба таъкиди Пешвои миллат, ҳадафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам аз бунёди муассисаҳои муосири таълимӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ин ба таълиму тарбияи дуруст ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ фаро гирифтани наврасону ҷавонон мебошад. Ҳамаи синфхонаҳои мактаб-интернат бо пешрафтатарин технология ва воситаҳои илмомӯзии муосир, ба монанди тахтаҳои электронӣ ва компютерҳо, муҷаҳҳаз гардидааст. Толори варзишӣ, ки барои машқу тамрини намудҳои гуногун пешбинӣ шудааст, пеш аз ҳама дар тарғиби тарзи ҳаёти солим байни хонандагон ва омода намудани варзишгарони оянда нақши асосӣ хоҳад дошт. Дар ин мактаб-интернат ҳамчунин як буғхонаи дорои таҷҳизоти муосири бо ангишт фаъолияткунанда сохта ба истифода дода шудааст. Дар фасли сармо ба воситаи ин буғхона тамоми иншооти мактаб-интернат бо истифода аз ангишт бо гармӣ таъмин карда мешавад. Тарбиятгирандагони мактаб-интернати мазкур ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбия ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи нек ба 20 нафар ятими кулли деҳоти Анзоб ва 40 нафар наврасони водии Яғноби ноҳияи Айнӣ, ки аз ин пас дар ин муассисаи таълимӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд, тӯҳфаҳо тақдим намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати Тоҷикистон нисбат ба таълиму тарбияи насли наврас, бахусус ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои ниёзманд, сол то сол зиёд гардида, ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил, кору фаъолият ва зиндагии мустақилонаи онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар доираи сафари кории Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Айнӣ ҳамчунин бинои таваллудхонаи нави маркази саломатии деҳоти Анзобро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои таваллудхона ба истиқболи сеюмин солгарди истиқлоли давлатӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо дастури бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта шуда, аз панҷ ҳуҷра, аз ҷумла ҳуҷраҳои қабул, таваллуд ва баъди таваллуд, инчунин хатна ва утоқи кории табибон иборат мебошад. Ҳамаи ҳуҷраҳои таваллудхонаи нав бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шудааст. Мавриди зикр аст, ки аз ин пеш дар ин ҷо таваллудхона мавҷуд набуд ва занони водии Яғноб, деҳаҳои Марғеб, Анзоб ва Марзиҷ масофаи зиёда аз 40-50 километрро тай карда, ба беморхонаи шаҳраки Зарафшон ва маркази ноҳияи Айнӣ мерафтанд. Дар идомаи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти хоҷагии моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Мармар» шинос шуда, дар маросими сар додани 30 сар қутоси хушзод ва 200 сар кабк ба мамнунгоҳи мавзеи санги кӯҳнаи деҳоти Анзоби ноҳияи Айнӣ иштирок намуданд. Таъкид гардид, ки қутоспарварӣ яке аз соҳаҳои камхароҷот ва сердаромади чорвопарварӣ буда, дар минтақаҳои баландкӯҳи кишвар манбаи истеҳсоли гӯшту пӯсти аз ҷиҳати экологӣ тоза маҳсуб меёбад. Парвариши қутос дар ноҳияи Айнӣ бо супориши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2008 ба роҳ монда шуда, саршумори он дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 1085 сар расонида шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар ноҳия 12 хоҷагӣ ба парвариши қутос машғул буда, давоми солҳои охир аҳолӣ низ барои рушди ин соҳаи сердаромаду камхарҷ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. Зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагидорони ҷамъияти дорои масъулияти ҷамъияти маҳдуди Мармар маълум гардид, ки соли равон дар мавзеи Шаббодаи деҳаи Анзоб аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муртазо Қосимов ду ҳавзи моҳипарварӣ бунёд карда шудааст. Масоҳати умумии ҳавзҳо 0,35 гектар буда, айни замон дар он зиёда аз 5000 гулмоҳӣ, амури сафед ва амури пешони ғафз парвариш карда мешавад, ки ба таъкиди хоҷагидорон амалӣ намудани ин иқдом дар рушди соҳаи моҳипарварӣ дар мамлакат ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти парҳезӣ мусоидат менамояд. Соҳибкорон нақша доранд, ки оянда дар ин ҷо боз 10 ҳавзи дигар бунёд намуда, парвариши моҳиро ба 10 000 расонанд. Дар ин мавзеи хушобу ҳавои деҳаи Анзоб бунёди коргоҳи бандубасти моҳӣ низ дар назар дошта шудааст, ки ин омил сабаби бо ҷойи кор таъмин шудани сокинони маҳаллӣ ва афзоиши маҳсулоти ватанӣ мегардад. Таъкид гардид, ки то бунёди ҳавзҳо хоҷагидорон дар қитъаҳои алоҳида дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа парвариши дигар намуди моҳиро ба таври таҷрибавӣ ба роҳ монда, дар рушди ин бахши сердаромад саҳми назаррас мегузоранд. Аснои шиносоӣ аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ зикр гардид, ки шуғли аҳолии сокинони деҳоти Анзоб боғдорию чорвопарварӣ буда, саҳми онҳо дар фаровонии бозор назаррас аст. Дар ин ҷо маҳсулоти гуногун аз қабили шир, ҷурғот, қаймоқ, равғани зард, сари шир, қурут, нонҳои хурду калон ва меваҳои шаҳбор ба намоиш гузошта шуд, ки ҳама дастранҷи сокинони ин деҳоти дурдасти мамлакат мебошад. Идомаи ахбор. Ташаббусҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоили марбут ба об тӯли ду даҳсолаи охир имкон фароҳам овард, ки ҳадафҳо дар ин самт тадриҷан татбиқ карда шавад. Дар доираи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар роҳи ҳалли мушкилоти вобаста ба об дар аксар кишварҳои олам барнома ва нақшаҳои мукаммали амал таҳризӣ гардидааст. Гузориши Маҳмадалӣ Сафар дар ин хусус. Аз ҷумла даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 аз шумури иқдомҳои навбатии Тоҷикистон дар соҳаи об аст, ки дар тақвият ва суръат бахшидан ба амалҳои мушаххас ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои рушди устувор, аз ҷумла ҳадафҳои марбут ба захираҳои об, нақши муассир гузоштааст. Мавриди зикр аст, ки дар ин самт таи 15 соли охир Тоҷикистон саъю талошҳои муштаракро дар чаҳорчӯби татбиқи чунин ташаббусҳои глобалӣ, бахусус соли байналмилалии оби тоза 2003, даҳсолаи байналмилалии об барои ҳаёт солҳои 2005 2015 ва соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об 2013 ҳамаҷониба тақвият бахшид. Ҳамаи ин ибтикорот дар масъалаи дарки амиқи нақши нодири об дар ҳаёти сайёра саҳми арзишманд гузоштанд. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи оби кишвар низ як қатор таҳаввулоти ҷиддиро роҳандозӣ намудааст. Чунончи ҷиҳати такмили низоми обии кишвар ва мутобиқ кардани он ба талаботи муосир барномаи даҳсолаи ислоҳоти соҳаи обро то соли 2025 қабул намуда, онро зина ба зина амалӣ хоҳад кард. Дар доираи ин ислоҳот соли 2020 Кодекси об дар таҳрири нав ва мутобиқ ба талаботи идораи маҷмӯи захираҳои об қабул гардид. Дар баробари ин ташкилотҳои ҳавзавии дарёҳо таъсис дода шуданд. Қонун дар бораи таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов низ дар таҳрири нав қабул гардид, ки афзалияти ҳуқуқи инсонро ба оби нӯшокӣ дар бар мегирад. Дар доираи барномаи беҳтар намудани таъминоти аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо оби тозаи нӯшокӣ ва амалисозии барномаи рушди хоҷагии манзиливу коммуналии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2024 дар якҷоягӣ бо мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати беҳтарсозии хизматрасониҳои таъминотии аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ ва таҷдиду барқарорсозии хатҳои канализатсияи як қатор шаҳр ноҳияҳои мамлакат корҳои назаррас анҷом дода мешавад. Дар доираи истиқбол аз симин солгарди истиқлолияти давлатӣ мутобиқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2021 таҳти рақами 53 барномаи рушди хоҷагии манзилии коммуналии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-24, ҳамчунин дар доираи даҳсолагии байналмилалии амал об барои рушди устувор дар корхонаи фаръии умумтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳру ноҳияҳои минтақаи яки вилояти Суғд як қатор нақшаву лоиҳаҳо роҳандозӣ гардида, ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ корҳои зиёдеро ба сомон расонда истодаанд. Таъминот бо оби тозаи ошомиданӣ ба сокинон ва ҳалли мушкилоти дар ин самт ҷой дошта идомаи амалисозии ташаббусҳои сатҳи ҷаҳонии роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат дар доираи татбиқи даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 сурат мегирад, ки дар ин самт роҳандозии тадбирҳои муҳиму саривақтӣ идома дорад. Бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе зердистгоҳҳои барқӣ ҳамасола аз рӯи нақшаи пешбинишуда барои бемушкилӣ гузаронидани давраи тирамоҳу зимистон таъмир мешаванд. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе ҳамзамон таъмир ва иваз намудани трансформаторҳо амалӣ мегарданд. Гузориши Бобокалон Аминзода. Дар доираи тадбирҳои ободонии созандагӣ бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси масъулини филиали ҷамъияти саҳомии кушодии шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе дар зеристгоҳи барқии нав бо шиддати 220, 110 ва 10 киловолт, ки 50% аҳолии шаҳри Душанберо бо нерӯи барқ таъмин менамояд, трансформаторҳои дохили он марҳила ба марҳила иваз карда шуданду айни замон дар шароити хуби корӣ қарор доранд. Имрӯз низ аз ҷониби филиали ҷамъияти саҳомии кушодии шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе бо мақсади беҳтар намудани фаъолияти дохили он пурра аз таъмир бароварда шуда, рангуборнамоии дохили зеристгоҳ идома дорад. Мавриди зикр аст, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи энергетика таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, барои рафъи мушкилот дар ин соҳа чораҳои бетаъхир меандешад. Ин аст, ки дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ инфрасохтори барқрасонӣ аз қабили истгоҳҳои барқӣ, трансформатор ва хатҳои интиқоли барқ бунёду навсозӣ карда шуданд. Иқдоми имрӯза низ маҳз дар ҳамин замина анҷом дода мешавад. Бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мо тасмим гирифтем дар зеристгоҳи барқии нав, ки бо тавонои 400 мегаволт ампера дар фаъолият қарор дорад, корҳои аз навсозӣ, таҷдид ва рангубор намудани дастгоҳи барқиро амалӣ намоем. Айни ҳол дар зеристгоҳ корҳои таъмирии куллӣ ба атмом расонида шудааст. Рангубори дастгоҳи барқӣ бо маром идома дорад. Зеристгоҳи барқии мазкур 50% муштариёни шаҳри Душанберо бо барқ таъмин менамояд. Кормандони филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе тасмим гирифтем, ки се зеристгоҳҳои барқиро аз таъмири куллӣ барорем ва рангубор намоем. Маҳз ин зеристгоҳи сеюм аст, ки корҳои таъмири ва рангубор ҷараён дорад ва дар зеристгоҳи барқи Сироҷ Баҳром таъмири куллии трансформаторҳо бо ивази муҳаррикҳои бодиҳӣ низ идома доранд. Мақсад аз иваз намудани таҷҳизотҳои барқӣ ва трансформаторҳо дар он аст, ки дар трансформаторҳои фарсуда талафоти техникии барқ зиёд ба қайд гирифта мешавад. Ин таҷҳизотҳои муосир бошад, талафоти техникии барқро пешгирӣ менамояд. Барои дар сатҳи зарурӣ омодагӣ гирифтан ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 масъулони филиали ҷамъияти саҳомии кушодии шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе тадбирҳои саривақтиро амалӣ менамоянд. Айни ҳол дар зеристгоҳи Сироҷ Баҳром низ таъмир намудани трансформаторҳои қудратӣ ва ивази муҳаррики системаи саркунанда идома дорад. Бобокалон Аминзода, Буайдилаи Сайвалӣ, Ахбор. Танҳо 81% шахсони ба бемории вируси норасоии масунияти одам гирифтор шуда аз бемории худ огоҳӣ доранду халос. Вируси норасоии масунияти одам бемории хавфнок, вале идорашаванда мебошад. Ин беморӣ аз шахси сироятёфта масъулияти зиёдро тақозо менамояд. Шарҳи муфассали мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон. Вируси норасоии масунияти одам ва бемории пайдошудаи норасоии масуният бештар аз 40 соли ахир ба мушкилии асосии сайёра табдил ёфтааст. Тибқи маълумоти оморӣ, ҳамасола шумораи шахсони ба ин бемории музмин сироят ёфта афзоиш ёфта, ҳоло дар ҷаҳон бештар аз 40 миллион нафар ба ин беморӣ гирифтор шудаанд. Мутаассифона, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низ, ки ҷузъи ҷудонопазири ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад, ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст. Бемории вируси норасоии масунияти одам бемориест, ки барангезандаи он ин вирус мебошад. Аз рӯи, гӯем, номгӯи ин вирус аллакай маълум аст, ки ин вирусе ҳаст, ки ба организми одам дохил шуда, ба норасоии масуният оварда мерасонад. Масуният, яъне ин системаи муҳофизатии ҳар як инсон аст. Вақте ки ин вирус системаи муҳофизатии инсонро несту нобуд месозад, дар натиҷа масунияти одам заиф мегардад ва шахси гирифтори ин вирус ба бемориҳои гуногуни вазнин дучор мешавад. Ин вирус се роҳи гузариш доранд. Якум роҳи гузариши ин беморӣ ба воситаи алоқаи ҷинсӣ аст, яъне алоқаи ҷинсӣ метавонад аз зан ба мард, аз мард ба зан ин вирус интиқол ёбад. Дуюм роҳи гузариш ба воситаи хун мегӯем. Ба воситаи хун ин тамоми тамоси тиббӣ аст, ғайри тиббӣ аст, тамоми тамоси бо хуни сироятшуда ин хавфнок мебошад ва метавонад боиси сироят гардад. Ва сеюм роҳи гузариш ин аз модар ба кӯдак аст. Зани ҳомиладоре, ки гирифтори вируси норасоии масунияти одам аст, кӯдаки ояндаи худро метавонад дар батни худ дар вақти ҳомиладорӣ ва дар вақти ширмаконӣ сироят кунад. Ин вирус системаи иммунизатсияи шахсро заиф карда, карда, онро барои солим нигоҳ доштани организм мураккаб месозад. Вақте ки вируси норасоии масунияти одам рушд меёбад, он метавонад ба бемории пайдошудаи норасоии масуният оварда расонад. Дар имрӯза шароит табобате вуҷуд надорад, ки тамоман ин вирусро аз организми инсон нест кунад. Лекин мо табобате дорем, ки хавфи ин авҷгирии ин вирусро дар организми инсон боз медорад. Дар натиҷа масунияти инсон дар сатҳи хуб, яъне нигоҳ дошта мешавад ва агар масуният паст шудагӣ бошад, он барқарор мешавад ва дар натиҷа шахси гирифтори ин вирус саломат умр ба сар мебарад, ба ҳаёти ӯ ягон чиз таҳдид намекунад ва ӯ метавонад зиндагии худро яъне давом диҳад, оила барпо кунад, кӯдак тавлид кунад. Табобати шахсоне, ки ба вируси норасоии масунияти одам мубтало гаштаанд, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ройгон ба роҳ монда шудааст. Дар сурати истифодаи саривақтии доруҳо ва ҷиддӣ риоя намудани қоидаҳои беҳдоштӣ, вируси норасоии масунияти одам идорашаванда мебошад. Дар ҳолати табобати саривақтӣ ва истеъмоли дору, нафарони гирифторони ин беморӣ метавонанд фарзандони солим ба дунё оранд. Нуриддини Қурбон, Ҳафизуллои Саъдулло, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи Ахбор. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ беш аз 20% иншооти ҷашниро сохтмон ва таҷдиду навсозии муассисаҳои таълимӣ ташкил медиҳад. Ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳоти Навободи ноҳия мактаби дуошёнаи замонавӣ бо фарогирии 640 хонанда мавриди истифода қарор мегирад. Гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Иқдоми соҳибкори ватандӯсти ноҳияи ба номи Ҷалолиддини Балхӣ Саидмуҳриддин Сайфов ҷиҳати бунёди мактаби наву замонавӣ барои фарзандони ҳамдиҳаи худ аз дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шуда, ҳадафи асосияш фароҳам овардани шароити донишомӯзӣ ва ноил шудани фарзандонашон ба дастовардҳои нав ба нави эҷодӣ арзёбӣ мешавад. Бунёди бинои бо ҳашамати таълимӣ иборат аз ду ошёна бо фарогирии бештар аз 1000 нафар хонанда дар деҳоти Навободи ноҳияи ба номи Ҷалолиддини Балхӣ идомаи тасмимҳои ободкоронаи соҳибкори муваффақи ноҳияи ба номи Ҷалолиддини Балхӣ Саидмуҳриддин Сайфов аст, ки бо дастгириҳои хоси сарвари давлати Тоҷикистон мавриди тадбирҳои ободонӣ қарор гирифтааст. Корҳои сохтмонӣ дар мактаби мазкур бо вусъат идома дошта, аз рӯи лоиҳа иншооти таълимӣ аз бинои асосӣ бо фарогирии шароити муносиби таълиму тарбия, варзишгоҳ, ошхона, кабинетҳои хоси фаннӣ ва дигар шароити муосири илмомӯзӣ қомат афрохтааст. Мактаб дорои 16 синфхона буда, иборат аз ду ошёна аст. Корҳои сохтмонӣ қариб ки 95% анҷом дода шудааст. Таври маълум шуд, дабистони нав дар назди муассисаи таълимии рақами 36 бо инобат кардани нуфузи хонандагон ва рафъи нарасидани ҷойи нишаст мавриди ҳадафҳои ободкорона қарор гирифта, акнун дар соли хониши нав беш аз 1000 нафар толибилмон имкон доранд, ки дар ду баст ба таҳсил фаро гирифта шаванд. Аҳли омӯзгорон ва масъулини бахши маориф дар ноҳияи ба номи Ҷалолиддини Балхӣ барои чунин кӯмаку дастгириҳо дар робита ба рушди мактабу маориф ва фароҳам сохтани фазои муносиби илмомӯзӣ қабл аз ҳама ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкори ҳамдиҳаи худ Саидмуҳриддин Сайфов изҳори сипосгузорӣ мекунанд. Дар вилояти Суғд барои истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида, беш аз 70 ҳазор нафар дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ, назди мактабӣ, варзишӣ ва беҳдоштӣ фаро гирифта шуданд. Дар баробари ин беш аз 43 ҳазор нафар дар марказҳои таҳсилоти иловагӣ ба маҳфилҳо ҷалб гардиданд. Гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. Тибқи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, фаро гирифтани хонандагони мактабҳо ба истироҳатгоҳҳо аз роҳҳои самараноку мақсаднок гузарондани таътили тобистона мебошад. Дар вилояти Суғд баҳри ин лагерҳои берун аз шаҳрӣ беш аз 520 лагерҳои рӯзонаии назди мактабӣ, 3700 лагерҳои меҳнатӣ, беш аз 80 лагерҳои варзиши беҳдоштӣ ташкил ва дар онҳо беш аз 70 ҳазор нафар хонандагон ба истироҳату машғулиятҳо ва солимгардонӣ фаро гирифта шуданд. Дар истироҳатгоҳи маркази солимгардонии Суғд, Ки аз истироҳатгоҳи асосии берунашаҳрии Кумитаи иттифоқҳои касабии кормандони маориф ва илми ҷумҳурӣ маҳсуб меёбад, то ин давра якҷоя бо истироҳатгоҳи соҳа дар шаҳри Панҷакент беш аз 700 нафар хонандагонро аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба истироҳату солимгардонӣ фаро гирифт. Истироҳатгоҳи Суғд дар мавзеи Обчиқалъача воқеъ гардида, дар баробари обу ҳавои тоза фароҳам овардани шароитҳо ва ташкили чорабиниҳо барои хушу пурмаъно гузарондани таътили хонандагон мусоидат менамояд. Бо иқдоми Кумитаи иттифоқҳои касабаи кормандони маориф ва илми ҷумҳурӣ ва вилояти Суғд барои ҷалби фарзандони омӯзгорон ва оилаҳои камбизоат, кӯдакону наврасони ятиму аз оилаҳои ниёзманд дастгирию имтиёзҳои молиявӣ ҷорӣ гардиданд. Роҳхатҳо ба кӯдакону наврасони ятим аз оилаҳои ниёзманд, тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо ройгон буда, 70% маблағи роҳхати фарзандони омӯзгорон аз ҳисоби Кумитаи иттифоқҳои касабаи кормандони маориф ва илми вилояти Суғд, шаҳру ноҳияҳои он пардохт карда мешаванд. Қариб 100 нафар фарзандони омӯзгорон ройгон фаро гирифта шуд ва зиёда аз 400 нафар бо роҳхати имтиёзнок таъмин карда шуд. Дар маркази солимгардонии Суғд ва дар лагери Чиларчии шаҳри Панҷакент, ки бевосита дар тавозуни иттифоқҳои касаба аст, хонандагонро фаро гирифтанд. Дар истироҳатгоҳи кӯдакону наврасони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд 20-солагии истиқлолият хонандагони мактаб-интернатҳо, хонандагон аз оилаҳои ниёзманд, ятимон бо роҳхатҳои ройгон ба истироҳату солимгардонӣ фаро гирифта мешаванд. Бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон истироҳатгоҳи кӯдакону наврасон дар масоҳати 5,6 гектар дар мавзеи Чашмаи Деҳмои ноҳияи Ҷабборрасулов иборат аз 6 бинои истиқоматӣ барои 240 ҷой дар як баст, бинои маъмурию тиббӣ, ҳавзҳои шиноварии кушодаю пӯшида, амфитеатр, майдону марказҳои варзишию фароғатӣ, биною утоқҳо барои дарсу маҳфилҳо бо саҳни ободон сохта, шароитҳои хуби истироҳату солимгардонии кӯдакону наврасон фароҳам оварда шудааст. Ба истироҳатгоҳ дар 6 баст аз ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ хонандагони мактабҳо дар давраи таътил ҷалб карда мешаванд. Дар истироҳатгоҳ барои самарнок гузарондани таътили тобистонаи кӯдакон режаи корӣ, нақша, чорабинӣ ва маҳфилҳо амал мекунанд. Бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор хотима меёбад. Саломат бошед.